Салом алейкум, дӯстон ва ҳамватанон. Хостем имрӯз ифтор кунем бо ҳамватанони худ дар муҳоҷират, валекин аз сабабе ки ҳамаро ҷамъ карда намешавад, баъзеҳо машғуланд, банданд, барои ҳамин қисм қисм иншоалло ифтор хоҳем кард. Нигоҳ кунем ва хостам хурсандии худро ба шумо расонам, зеро ки солҳои охир нигоҳ мекунам, ки ҳамватанони мо шумо аз Турсия сар карда, аз Украина, Афғонистон, Европа, Америка ҳатто занг зада ҳолпурсӣ мекунанд, ғамхорӣ доранд, мегӯянд, любой хизмат бошад, мо тайёр ҳастем. Ва соли гузашта ҳам дар Рамазон, дар Иди Қурбон ва имсол ҳам аз Европа, аз Украина чанд бораи пул роҳӣ кардан, гуфтанд, ифтор кунед ҳамватанони мо. Ин ишораи хуб дорад. Ҳамватанони мо шумо аз дохил ва аз хориҷ, муҳоҷират сарҷамъ шуда истоданд. Рӯз аз рӯз нигоҳ мекунем, аз як гирён сар баровар истоданд. Ин ояндаи хуб дорад. Дӯстон ва ҳамватанон, ҷазакаллоҳу хайран барои дастгириятон. Иншоаллоҳ, Худованд чӣ аз дохил бошад, чӣ аз муҳоҷират бошад, ҳамватанони моро сарҷамъ гардонад ва соҳиби иззат бигардонад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.